салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиё хубай духтарако аксияи навбатӣ дар магазини Престиж озима шумода нишон метам чира аксия кардагиян. Баъд бо як эълони дига дорум духтаро. Пагоҳ рӯзи душанбе ва рӯзи сешанбе рӯзи корияй. Пагоҳ чандумай ҳаштумая ҳаштум ноҳум рӯзи корӣ мешавад дар Корвон. Марамат касоне ки омаданиин биёин. Ин авор аз бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳафтум дарвоза подвал духтаро магазини Престиж. Ана бинен духтаро чӣ куртои хушрӯ доранд. Ҳозир ман шумо да аксияшона нишон метим. Беҳад аксияи хубборои новинка мондагиян. Ана касе ки бо аз дохили магазин харид мекуна 10% аксия, 10% бо арзон мешава. Мана бинен чӣ дохили магазинам борои беҳад фасони хушрӯ доранд. Ҳам духтарона ҳам писарона ҳамаш да ҳастай размер. Мана биёен бо бинен. Ҳозир рафтем духтаро ма шумода аз ами 25 сомон сар карда футболка нишон метим. Беҳад футболкачаҳои хушрӯ. Мана нигоҳ кунед. 35 сомона. Касоне ки духтарако аз номи канали Три дочинки гап мезананд, ино 30 сомон мешаванд. Мана марамат духтарако кадом намуди 35 сомона ки мебинен инҷада барои шумо аз номи ма ки гап заден 30 сомонда метиҳанд. Мана бинен чӣ хушрӯанд. Размеро ҳамаш ҳастай. Бинен чӣ размеракои хушрӯ, качествои беҳтарин ҳам духтарона ҳам писарона. Ҳама ино 35 сомонӣ шидагӣ ҳастанд, лекин аз номи мо гап занен 30 сомонда мегирен духтарако. Мана интихоб хеле зиёдай барои писаракоям ҳастай, барои духтаракоям ҳастай. Мана биёен як бори дигар ай пеш бинен. Беҳтарин качествои хеле качество ягон ҷода нест тамошо бино бо ин нарх. Худаш арзон шидагӣ буданам ино 60-70 тума футболкаан арзон шидагӣ буд, лекин бо барои шумо боз ҳам арзонтар кардан. Мана духтаро биёен ай пеш бо бинен. Ана ино ҳамаш духтарако бинен 35 сомон кардагиян, 30 сомонда метиҳам аз номи мо вақте ки гап задем. Мана ана ҳозир боид медонем духтарако 45 сомона. 45 сомонаро ҳангоме ки гуфтен аз номи канали Три дочинкием, пас 40 сомонда мегирен. Размерои беҳад хушрӯ, размерои фасон. Ина ҳам духтараки ҳастай, ҳам писараки ҳаст. Ина духтаранои фасон, писаранои фасон ҳамашон арзон шуданд. Ина иҷода духтарако да бинед чӣ куртачаҳои хушрӯ овардагиян. ҳозир ай пеш бо ман нишон метиҳам бинен. Ина духтаро куртаҳоро бинен. Чиқа куртои хушрӯ беҳад фасон. Мана 45 сомон. Вақте ки гуфтен аз номи канали моен диден 40 сомонда метиҳам. Марҳамат духтарако чанд расветка. Ана ин тарафдам ҳамихел духтаро диден ана ин намудам ҳамихелан 45 сомонан аз номи канали мо ки гуфтен нархшона 40 сомонда метиҳам. Мана бинен чӣ хушрӯчаянд. Ҳамаи ҳамино бо нархи дастрас шудагиянд. Диден ҳозир бо иҷада футболкаҳо ҳаст, иношам нишон метиҳам. Ана инош чанд сомон? 25. Ана ин модело бошад 25 сомони духтарако. Ана инош бошад 50 сомон. Диден ина ино 50 сомонӣ. Беҳад хушрӯча. Ишам 25 сом, ишам 25 сомон духтаро. Озир бо дигар намудошам нишон метиҳем 25 сомонӣ инаи моделош. Качествоошон беҳтаринанд, бовар кунен. Беҳтарин качество. Ина 25 сома бачагишам ҳастай. 25 сомона ҳам духтарӣ ҳаст, ҳам бачагӣ. Мана озир брукоям ҳаст, брукои беҳад хушрӯ. Увошам аксия кардагиян ба ёшам якта ба якта ман шумода нишон метам. Ино чӣ тавре ки гуфтам 45 сомаян, лекин аз номи мо гап задем 40 сомонда метиҳанд. Мана ҳатман биёен духтарако ами размерошам ха хушрӯай ки калон-калонай размеракош ба качествоаш беҳтаринай. Мана бинен иша бинен чӣ хушрӯчаай бо духтаро брукакои ҷинс ҳастай. Ҷинсакора нигоҳ кунед. Ана ин намуд 40 сомонай. Марҳамат бинен қафасонай 40 сомон. Ана ин намудаш чанд сомай? 50. Ана ин моделош 50 сомон. А иёш чи? Иш чанд сомай? Ана ин намудаш 50. Иш 50 сомон. Мана иш чи? Нигоҳ кунем хулас духтарако. Ишам 40 сомоная? 40 сомон. Иш 40 сомон духтаро. Хулас ҳамаш нархҳои хубу хуб. Брукои ҷинс то 60 сомонай. На диден ма 40 сомашам нишон додам. Ана ин модело калоно 60 сомонанд.
ана размерои калонаш бошад духтарако бачагиё 60 сомонан мана 45 сомон 50 сомон ҳам доранд 40 сомон ҳам доранд хулос биёен бо хитон ай пеш бинен мана нархора бинен чӣ фасончаян ино 60 сомон ай тараф бошад футболкаҳо анаи модело 35 сомонан аз номи маки гап задед аз номи канали тридочинки нархшон мешавад 30 сомон и тараф бошад 40 сомон мешад агар аз номи мо гап заден бинед иҷода чихе хушрӯ беҳад фасонагине киртачо бо бори новинкаян ина духтарако киртачои хушрӯ чара озма ай пеш мода нишонсиям мана беҳад фасонак 35 сомон беҳтарин нарх мондагиян мана биёен бо бинен хитон расветкош бисёрай аз инам ҳастай диден қафасонча не ина туничко касе туника гуфтагӣ буд туникарам беҳад бисёр овардагиян ҳама модело ҳаст мана диден чихе хушрӯчай як бор дигар такрор мекунем паго рӯзи корияй духтаро рӯзи сешанбе рӯзи корияй фақат рӯзи чоршанбе рӯзи истироҳатияй духтарако агар кор дошта бошед ҳатман биёен бозор кор мекунам мана ин намудошам ҳамин хел киртачои пахтагӣ тоза 35 сомонӣ иёша бинен бо ишама иш чанд буд иш 50 сомон турецкӣ фақат инамино 50 сомонан тоза туркӣ качествои беҳтарин шушта кӯдакда мепӯшонен ҳичи намешавад духтаро мана ин моделора бинен бо мана беҳтаринан иё чанд сомон бодико мана бодикорам ҳам хушрӯчаанки качествошон 35 сомон иҷода чанд моделай остин калта остин дароз хулас чанд моделак мана бад шапкачора бинед шапкачои хушрӯ духтаро мана 5 сомон хеле нарх нестай дига мана турецкиян беҳад качествои нағзан 5 сомонӣ мана кадом намуда мегирен иҷода модело ҳамаш 5 сомонӣ шидагияй духтаро и аксия ки ма гуфтам аз паго шумо метавонед ки ами омада бо нархи дастрас ҳамин чизоро харидорӣ кунед чӣ хеле гуфтум 35 сомонара 30 метиан вақте аз номи мо гап задед 45 сомонара 40 сомон иҷодам бинед чӣ хеле интихоб бисёрай ина остин даразакои хушровардиян ина остин калтош ҳастай мана бинед ана инош фасоне ҳаст ки духтаро айё чанд сомон духтаро пижамара бинед фасониша 35 сомон шидагай нархаш иҷода бо расветка дорад на ина бинед чихе гулакои хушрӯ 35 сомон нархи беҳтарин бурукои ай 40 сомон то 60 сомона нарх гузорӣ шидагай духтаро ҳатман омада бо худтон тамошо кунен бинен боварӣ дорум ки маҳқултон мешава и тараф чанд сомиян и тараф чанд сомиян ино ина 35 инаи модело 35 сомон иношти анаи модело 45 сомон духтаро мана бинед чихе фасонан ина ино чанд сомиян 50 сомон качествошам казурай турки духтаро инош чи 45 мана ино 45 сомон качествои беҳтарин ки шушта якта мегирем тобистон мебурояд духтаро шушта мепӯшонем кӯдакда качествои зурай и чанд сомон ана ин турки 45 сомон нархи беҳтарин дидем ҷинси тоза